ин бача ягон вақт аз моҷароҳо дур намегардад. ҳар хабари баҳси футболие ки баромад, аниқ дар он ҷо Ҷек Грилиш иштирок кардааст. Чанде пеш вақте Манчестер Сити Флуминензиро шикаст доду қаҳрамони ҷаҳон шуд, нофаҳмоӣ байни Грилиш ва рақибон дар дохили майдон сарзара буд ва сабаби асосиам ҳамлагари англис буд. Чӣ хеле дида мешуд, хархаша байни Кайл Уолкер ва Филип Мело аз Флуминензе сар зад, вале Мело гуфт ки ҳама баҳсу нофаҳмоӣ бо сабаби иштироки Грилиш рух додааст, ки ба Матеус Мартинелли аз Флуминензе ноҳурматӣ кардаасту дастаро ҳам дашном додааст. собиқ бозингари Интер бошад танҳо нияти ҳимояи ҳамдастаашро доштааст. Аз тарафи дигар бошад Уолкер хостааст ки тарафи Грилишро гирад. Магар ин бори аввал аст ки Грилиш сабаби ҷангу бетартибӣ мешавад? Албатта не. Вақте ки хархашаи калон дар бозии Манчестер Сити ва Атлетико Мадрид дар Лигаи Чемпионҳои соли 2022 сар зад, он ҷо Савич дағалбозӣ суи Фоден карду, Грилиш бефикру андеша зуд ҷангро ба по хезонд. Аммо як нуқта бояд ишора шавад ки ҳамеша Грилиш гунаҳгор нест, чун дигарон ӯро махсусан асабонӣ мекунанд. Масалан, замони дар Астон Вилла буданаш мухлиси дастаи Бирмингем ба майдон баромада аз қафо зарбаи сахте ба Грилиш зада буд. Бале, он нафар дастгир шуд ва ҳатто зиндонӣ шуд, вале дар ин баҳс Грилиш гуноҳе надошт ки мухлис сӯяш ҳамла кунад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди Тачфуд ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Чаро Грилиш ҳамеша дар баҳсҳо нақше дорад? Якумаш агар ба ҳақиқат niгарем, Грилиш бозингари дилбазан аст. Бале, ӯ баъзан шух аст, вале баъзан вақт аз ҳад зиёд мегузаронад. Дар ёд доред вақте ки ӯ Маҳрезро баъди бозӣ бо Астон Вилла гуфт ки мисли Мигел Алмерон бозӣ мекунад. охири ин гуна амалҳои масхараомез ба футболбози касбӣ намезебад ку, бахусус агар худат он қадар ситораи дурахшон набошӣ. Дар ҷоми ҷаҳони бошгоҳӣ ҳам ӯ он қадар дар майдон намоён набуд ва баҳс кардан хело ноҷо барояш гашт. ноҳурматӣ нисбати рақиб ҷое эҳтиром надошту надорад. Боз илова бар ин, дар сомонаҳо ба суханони Мело Грилиш посух дода худро сафед кардан мехост. Акнун ба ҷуз хислати бадаш аксаран стили бозии Грилишро ҳам дилгиркунанда меҳисобанд. Тӯбро ба худ гирифта баъзан вақт аз ҳад зиёд нағмао мекунад ва вақте ки рақиб асабӣ ки шуд, онҳо муқобилаш қоидавайронкунӣ мекунанд. Вақте масхарабозӣ ки куни дилхоҳ ҳариф дағал бозӣ хоҳад кард. Барои ҳамин ҳайрон намешавем вақте номи Грилиш дар рӯйхати ҷабрдидаҳои Премер-лига дар ҷои аввал меистад. Дилхоҳ бузингар бо ин стил ҳамеша ба моҷароҳо дучор мешавад. Неймар, Вини, За ва ҳатто Ришарлисон мисоли беҳтарин мешаванд. Бозингарон дӯст намедоранд ки онҳоро бо масхараҳо гузаранд ва реаксия нишон медиҳанд ки чандон форам нест. Сабаби дигари баҳсбарангез будани Грилиш ин дӯстдори майнӯшӣ буданаш аст. ӯ борҳо нишон додааст ки наметавонад худро бо ин кор идора кунад. Дар ҳолати сархушӣ бошад, корҳоеро мекунад ки баъдан обрӯе аз ӯ намемонад. нофаҳмоиҳое ташкил мешавад ки тамоман лозим нестанд. Ин сабаби кӯчак нест. Грилиш мушкилии ҷиддӣ бо майнӯшӣ дорад. Баъди дастоварди Манчестер дар Лигаи Қаҳрамонҳо ва требли аврупоӣ, Грилиш чандин рӯз банди сархушӣ буд. Аксу наворҳояш ҳам баромада буданд. ӯро ҳатто ба клубҳои Манчестер барои аз ҳад зиёд сархуш буданаш роҳ намедоданд. Нобаста аз даромади зиёд аз харҷҳояш овардан, тарабхонаҳо иҷозат намедоданд ки Грилиш вориди он ҷо шавад. Магар шармандагӣ аз ин бештар мешавад? Хуб, ба назари шумо боз кадом футболбоз чунин хислатҳои бади варзишӣ дорад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.